салому алайкум. Дар байни мо шумо ҳаст нафароне ки аз падараш зулм дидааст ё нафаре бошад ки бар писараш зулм мекунад? ҳаст ҳамин гуна нафарон дар байни мо шумо. баъзан вақт кӯдакое ҳастанд ки мехоҳанд падарашон дар хона набошад то даврони кӯдакишона кунанд. вақте падарашон ба хона омад, зуд ба ягон кунҷи хонаву ягон оғилхона пинҳон мешавад, то аз лату кӯби падар эмин монанд. хулас ҳамин гуна падаре буд ба фарзандон зулм мекард. ҳар моҳ кам кам аз музди маошаш пулло ба як тараф мегузошт, то ин ки як мизи шинам яъне кресло харад. ба як чанд моҳ пулло ҷамъ карду рафта як креслои зебое овард. ба як ҳуҷрааш он креслоро монд ва ба фарзандонаш сахт таъин карда буд ки ба он хона надароянд. ӯ ду кӯдак дошт, ҳарду ҳам писар буданд ва боре ҳам фарзандонро ба он даромадан ба он хона намегузошт. зулм мекард. намемонд ки фарзанд дар болои кресло шинад. барои чӣ он креслоро харидааст номаълум. хулас рӯзе падар дар хона нест, фарзандон ҳарду ба он хона даромаданд, ба он ҳуҷра даромаданд ва болои кресло бозӣ мекарданд. парак парак мегӯянд, чӣ мегӯянд яъне кӯдакҳо болои кресло ҷаҳд мекарданд. писари хурдиаш ба сӯи писари нисбатан бузургтараш гуфт ки ин чӣ дорад ки мо болои мепарем, моро ба ҳаво тела мекунад. каме ақл дошт писари калонияш, гуфт ин дарунаш пуржин дорад. гуфт рав як кор да биёр, мебинем чӣ хали пуржинои ин. кӯдак завқ мекунад ки барои хали коро. кӯдаки хурдӣ рафт, зуд як корча овардан, онҳо буридан чарми креслоро ва латтаву он намате ки дар даруни он бароварданд ва пуржиниро диданд. аз ин кори кардаашон хеле хурсанд буданд ки онҳо чӣ буданд дар даруни креслоро диданд. падар вақте ки аз кор омад, ин креслои дабдала шударо дид, сахт хашмгин шуд ва ба танбеҳи ҷазои фарзандон шурӯъ кард. гуфт ин кори кӣ буд? писари хурдӣ гуфт ки акам гуфт корчакати бурид барои дидани пуржин. падар гирифт ҳардуро ҷазо доду писари калонияшро ду дастонашро бо сими дазмол, бо сими утюг сахт баста ба як хонае қулф кард. модар чӣ қадар зорию тавалло кард ки писарашро раҳо кунад, падари золим ӯро намегузошт ки писарашро аз он хона берун кунад. ӯ мехост ки писарашро ҳамин гуна тарбия кунад. давоми як рӯз писар дар он хона бо дастони баста монд. вақте ки модар пас аз як рӯз дарро во кард, ду дастони писар аз нарасидани хун, аз гардиш нахӯрдани хун сип сиёҳ шуда буданд. ангуштону панҷаҳову кафи даст аз кор монда буданд. ба духтур бурданд, ба ҳуҷраи ҷарроҳӣ дароварданд ӯро. баъд аз чанд лаҳза табиб ба берун баромаду гуфт ки ҳар қадаре кӯшиш кардем, заҳмат кардем, дастони кӯдакро ҳифз карда натавонистем. пас аз ин гапҳо доду фиғони падару модар аз ҳамао баланд шуд. падар худро ба ин тарафи девол мезад, ба он тарафи девол мезад, аммо чӣ суд? пас аз кори кардааш ду дасти фарзандашро буриданд. падар шабу рӯз дар ғами дастони фарзанд буд ки ба воя расад, чӣ мешавад? ба ӯ чӣ ҷавоб метиҳад? чӣ мегӯяд ба фарзандаш вақте ки фарзанд ба воя мерасад? доимо дар фикри ин буд. аз байни як моҳ гузашт, кӯдакро аз беморхона ба хона бурданд ва онҳо ҳамагӣ дар сари дастархон менишастанд, хӯрок мехӯрданд. фарзанд ба сӯи падар нигоҳ карду гуфт: падарҷон, маро бубахш, дигар ин корро такрор намекунам. дастонамро те. луқма аз даҳони падар дигар намегузашт. кӯдаки нодон то ҳоло фикр мекардааст ки дасту дар дасти падар асту агар тавба кунад, падар дастонро гардонда медиҳад. падар луқмаро хӯрда натавонисту ба берун баромада рафт. нафаре ки ин қиссаро нақл мекунад мегӯяд ки баъд аз ҳамин лаҳза падар низ ба худкушӣ даст зад ва ба ҷони худ қатл кард. яъне аз ғами писар ва аз ғами оне ки дар назди писараш маҷбурият дорад ва гуноҳҳои кардаашро худаш бахшида натавониста ба худкушӣ даст зад. албатта ин гуна падарҳо дар байни мову шумо ҳастанд. бисёр мебинем ин гуна падарҳоро. ба фарзандони худ зулм мекунанд. аммо аҷибии қисса дар он аст ки
هر روز ما گناه میکنیم، خداوند آن گناه ها را از بیگانگان حفظ میکند و همچون سیر بین ما و خداوند آن را پنهان می‌دارد. وقتی فرصت شد کاسه ها لبریز شدند، آن گناه ها افشا می شود، ما شرمنده‌وار می‌گردیم. مثل این پدر وقتی که پسر گفت دستانم را ته، اگر همین گپ پسر در وقت بزرگیش گوید چی؟ تو عیب داری گوید دستان مرا بریدند. همین گناه خداوند گناه های ما را پنهان می‌دارد. اگر که ما توبه و تضرع کنیم، آن پنهانی همان گناه پنهانی باقی مانده و در حدیث میگوید که هر نفری که توبه کننده است، گناه هایی که پنهان هستند از دفترها ربورده می شود، یعنی دفتر گناه ها تازه کرده می شود و کسی نمیداند که این گناه بود یا نبود. خدا کند که گناه های همه شما از آن دفترهای گناهانتان تازه کرده شود و دائما سربلندی و چهره سرخیتان، چهره کشادیتان در این دنیا و در آن دنیا باقی ماند. یعنی روز فردا، روز قیامت، الله جل جلاله ما و شما را از رو سیاه شدن حفظ گرداند. در پناه الله باقی مانید. السلام علیکم.